ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракату. хуш омадед ба шабакаи мо, ба шабакаи қадамшои Зоиф. дӯстони азиз, шуморо табрик мегӯям ба ин моҳи муборак, моҳи шарифи рамазон. бигзор чӣ орзуи ҳавасе дар дил дорен, ҷомаи амал бошад. ҳамватанони азиз, апо, хоҳаро, бародаро, барои шумо агар билети арзон дар кор бошад, номрома дар поини навор мемонам. ҳатман занг бизанен, бахтона билет заказ кунен, дастрас кунен. агар адреси мо да омаданӣ бошен, адреси мо метро Новокузнец, улица Большой, Татарский дом 35. инак мегузарем ба қироат кардани қисса, ба қироат кардани саргузашт. ҳатман шабакаро дастгирӣ мекунем, лайк, обуна мешавем, ба дӯстонмон наворро мефиристем дар WhatsApp, Viber, имо. гузаште ки имрӯз мо рӯи навор меорем чунин ном дорад: кош падарам зинда мебуду, ман аз он бахшиш мепурсидам. салом шунавандагони азиз, дилам пури рози ногуфта аст, вале падари азизам дигар дар дунё нест ки аз ӯ бахшиш пурсам. дар донишгоҳе мехондам, дар курси охирон. падарам маро ба писари як дӯсташ фотиҳа кард, вале мани содадил ба як ҳамсабақи деҳотиам дил баста фақат дар орзуи он будам ки зани ӯ шавам. медонистам ки ин ҷавонписари охирини хонаводаашон асту ҳоло акаҳояш зан надоданд, вале ӯ бо чормағи пӯч доманамро пур кард. мегуфт ки имрӯз ё пагоҳ ба хонаатон хостгоре мефиристам. мани эрка шарм ҳаёро фаромӯш карда рӯйрост ба падарам гуфтам ки ҳамсабақамро дӯст медорам ва ба ғайр аз ӯ дигар ба ягон кас ба шавҳар намебароям. падарам сахт хашмгин шуда бошад ҳам худро ба зур ба даст гирифта гуфтанд ки ин тавр бошад зудтар хостгорҳояшро фиристад. аз шодӣ қариб дилкаф шуда розигии падарамро ба дӯстдоштаам расондам. хоҳиш кардам ки волидонашро ба хонаи мо ба хостгорӣ равон кунад. аммо ӯ баҳона пеш овард ки падараш сахт касал аст ва ҳамин ки ҳолаш каме беҳтар шуд, албатта ба хонаи мо ба хостгорӣ меояд. дертар фаҳмидам ки ҳамаи ин гапҳо дурӯғ ва ошиқи бевафоям кайҳо бо як духтари ҳамдиҳаашон фотиҳа шуда будааст. падарам дид ки аз хостгорони ҳамсабақам дараке нест. рӯзи тӯйро муайян намуда дар тараддуди ба хонаи бахтам гусел кардани ман шуд. хона пури меҳмон, волидонам дар ташвиши тӯй буданд. мани беақл бошам, шаби никоҳ гурехта ба хобгоҳ ба назди ошиқам рафтам. ошиқам маро бо қошу қавақи овезон пешвоз гирифта рӯйрост гуфт ки тамоман дили нияти бо ман хонадоршавӣ надорад. чораи дигаре наёфта ноилоҷ ба хона баргаштам. вақте ки ман аз дар даромадам, падари беҳушу беёдамро ба мошини ёрии таъҷилӣ бор карда ба беморхона мебурданд. модарам маро дашномҳои қаъбе карда дуои бад мекард. ман пеш аз гурехтанам мактубе навишта будам ки ба назди дӯстдоштаам меравам, маро дигар ҷустуҷӯ накунед. падарам ҳамон мактуби сархурро ёфта аз дарду алам ба сактаи дил гирифтор шудааст. ҳамин тавр падари бечораам ба шармандагӣ тоб наоварда дар беморхона ҷон дод. ман мондаму дарду ормонҳои ногуфтаи падар. солҳо гузаштанд, аммо ин доғи бадномӣ аз номи мани беақл шуста нашуд ки нашуд. номам ба бадномӣ баромада дигар касе бо нияти хостгорӣ пояшро ба остонаи дари хонаи мо нагузошт. бадбахт мисли зоғ ба дили пур аз доғ намедонам сарамро ба кадом дар занам. ба тамоми духтарҳо гуфтаниям, падар розӣ, худо розӣ гуфтанд. ҳаргиз падарро наранҷонед, вагарна мисли мани беандеша як умр шармандаю рӯҳсиёҳ шуда мемонед.
ин саргузаштам ба поён расид. раҳмат ки то ахирша гӯш карден. фикри худтона ҳатман дар комментария нависен. бисёриҳо менависанд ки ҳақиқат дора ё не. ҳақиқат хеле ки мегӯянд чизе ки аён аст, ҳоҷат ба баён нест. вақте ки гӯш кардӣ, вақте ки маъноша фаҳмидӣ, ҳақиқатшам иншоалло ки мефаҳмӣ. ҳақиқат бидан набиданша боқӣ дар паноҳи худо. худованд ҳаматон нигаҳбон бошад. то видеоҳои дигар, то наворҳои дигар.